ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. имрӯз 4 июли соли 2023 ва пешкаши шумо 11 та хонаҳои фурӯшӣ мегарданд. Аниқтараш гӯем 9 та хонаи фурӯшӣ ва 2 таи дигар замин, ки яке аз ин заминҳо дар шаҳри Душанбе ҷойгир аст дӯстони азиз ва дар имрӯза навормон пешкаши шумо мегардад. 2 та якхонага, 2 та духонага ва як таи дигар сехонага дар шаҳри Душанбе. Духонагаҳо дӯстони азиз аз шаҳри Душанбе бо ремонт мебошанд бо нархҳои 300 000 сомонӣ ва 330 000 сомонӣ. Инчунин ҳавлии фурӯшӣ бо нархи ҳамагӣ 140 000 сомонӣ ва сехонага дар шаҳри Душанбе бо нархи 400 000 сомонӣ. Ва дигар хонаҳои фурӯшии хуб, арзон ва срочни дар имрӯза навормон қариб ҳамаи хонаҳои арзон мебошанд. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст надиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. Тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp биёед, ки мо муроҷиат кунед. бисёр бад гап намезанем, рафтем. хонаи заминии фурӯшӣ, аниқтараш гӯем замини холии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, маҳаллаи Гулбута. 5 сотиқ замини холӣ мебошад. нархаш 220 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби замин дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат. кадоме ки надонад, маҳаллаи Гулбута дар наздикии Корвон ҷойгир аст, яъне баъди бозори Корвон маҳаллаи Гулбута мешавад. ва боз як чизро хотиррасо мекунем, ки дар маҳаллаи Гулбута ҳам марказҳои савдо, ҳам мактаб, ҳамаш ҳаст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол. 4 дар хона дорад, коридор, 3 хонаш таъмир дорад. ба пуррагӣ забор хати маҳкам аст, бархаш ҳама вақта мебошад. времянка бе криша, замини ҳавлӣ обши 6 сотиқ мебошад. марҳамат дӯстони азиз, ва нархи ҳавлӣ ҳамагӣ 230 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ҳар ду рақам дӯстони азиз WhatsApp доранд. марҳамат. чӣ хеле ки мебинед, бинои душонага мебошад дар деҳаи Истиқлол, шаҳри Ваҳдат. 6 сотиқ ва 4 дар хона дорад, 3 хонаш таъмир дорад, медорину зиндагӣ мекунед. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол. 4 дар хона дорад, таги 2 хонаш падвал, яъне таххонаам дорад. гирдуш маҳкам аст, меблоқатӣ. нархаш бошад ҳамагӣ 150 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. илтимос беҳуда занг назанед, мегӯяд соҳиби хона, яъне фақат харидорҳои аниқ занг зананд. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp кор мекунад. 6 сотиқ замин мебошад. марҳамат. ва дӯстони азиз, дар як сурат хеле нишон додаган ҳамун падвалшо ма шумо нишон метиҳем. дар ман ҳамин сурат падвалша нишон додаган. хона таги 2 хонаш падвал аст. марҳамат. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsAppшон кор мекунад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, якхонага бо масоҳати 30 метри квадратӣ дар дуюмо шонаи бинои новостройка. худи бино аз 2 ошёна иборат аст. ҷойгир аст дар наздикии Корвон, аниқтараш гӯем пушти 10-ум даромадгоҳи бозори Корвон. таъмираш миёна, қисман бо чизучорааш фурӯхта мешавад. нархаш 235 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. дӯстони азиз, дар имрӯза навормон боз дигар хонаҳои фурӯшиам ҳаст, аз ҷумла якхонага, духонага, сехонагаҳои арзон, ҳавлиҳои арзон, ҳамашон дар имрӯза навормон ҳастанд. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед. давом метиҳем. замини фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Гаҷак. 6 сотиқ замин мебошад. об ва барқ дорад ва нархаш ҳамагӣ 140 000 сомонӣ. мошин хатиам алиш мешавад. дӯстони азиз, мошин Camry 2 бошад, агар алиш мекунанд. рақамҳои соҳиби замин дар рӯи экран. марҳамат. агар харидор бошед занг занед, агар мошин дошта бошед хоҳед алиш кардан, марҳамат, пурсон шавед. ҳамагӣ 200-300 метр то мактаби президентия мебошад дӯстони азиз аз ҳамин замин. марҳамат. 140 000 сомонӣ, 6 сотиқ, шаҳри Ҳисор, деҳаи Гаҷак. мошин хатиам алиш мешавад.
хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи рӯдакӣ ҷамоати чоргултеппа 14.5 сотиқ замин мебошад. 2 дар хона дорад, 1 коридор, баня дару нушта, ошхона, оғилхона, ҳавзи 35 тоннага, агарод ва боғи калон дорад. ҷамоати чоргултеппа ноҳияи рӯдакӣ мебошад. мактаб дар наздикиш, барқ, об, документҳо қоидавӣ. нархаш бошад ҳамагӣ 130 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап имо доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, 130 000 сомонӣ, 14.5 сотиқ замин ва 2 дар хона. ҷамоати чоргултеппа ноҳияи рӯдакӣ. марҳамат дӯстони азиз, аз номи каналмон муроҷиат кунед. номерошон ватсап дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, духонага бо масоҳати 42 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои новостройка. хона таъмир дорад ва ҷойгир аст дар 102 микрорайон Испечак 1, пушти тарабхонаи Шаҳриёр. техпаспорт дорад, мегӯяд соҳибаш. об ва барқ, отоплени, лифт ҳаст. томи 6 этажа, хона дар 3 этаж. маълумоти бештар бо телефон. ремонт дорад, мегӯяд соҳиби хона. нархаш бошад 300 000 сомонӣ. марҳамат дӯстони азиз, худи хона дар мана ҳамин бино ҷойгир аст. ин даруни подъезд мебошаду ва ин бошад худи бино. марҳамат. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи рӯдакӣ, деҳаи Табибон. 2 сотиқ замин ва 2 дар хона дорад. хонаҳош таъмир доранд. таъмирашон ҳам хуб аст дӯстони азиз ва нархаш 140 000 сомонӣ мебошад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 0909 мебошад. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва ин хона дӯстони азиз, мо навори алоҳидаша дорем. ман салгаша дар комментария видео мемонам. ҳатман дар омада тамошо кунед. дар он ҷо мо ҳамаашро оиди ҳамин ҳавлӣ фаҳмондагием. дар наздикияш ҳама чизҳои даркорӣ ҳаст, аз ҷумла мактаб, беморхона ҳамаш ҳаст дӯстони азиз. ва ин ҳавлӣ алишам мешавад дӯстони гиромӣ. ҳамашро дар ҳамон видео фаҳмондагием. марҳамат, дар омада тамошо кунед. хонаи арзон мебошад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, якхонага бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар дуюмо шонаи бинои новостройка. хона таъмир дорад дӯстони азиз. соҳибаш мегӯяд ки бо тамоми шароиташ фурӯхта мешавад. дар омада зиндагӣ мекунӣ. тамом, ягон камбудиш нест. барқ ва об ҳаст. поёни корвон дар гравзавод ҷойгир аст. нархаш бошад 275 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, духонага бо масоҳати 42 метри квадратӣ дар чорумо шонаи бинои новостройка. хона таъмир дорад ва ҷойгир аст дар ноҳияи Шоҳмансур, 9 километр пеши наздикии масҷиди Ҳазрати Мавлоно. соҳибаш мегӯяд ки ду хонага ҷудо, кухниш калон, мешини карочӣ, мегӯяд соҳибаш панелни об, свет ҳама вақта ҳаст. доми новостройка, 9 километр Ҳазрати Мавлоно, мегӯяд соҳиби хона. хонаш чӣ хеле мебинед таъмир дорад. нархаш 330 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 3 хонага мебошад. мутаассифона масоҳати хонаро соҳибаш нагуфтагӣ. дар 5-умо шонаи бинои советӣ ҷойгир аст. хона таъмир дорад. аниқтараш гӯям дӯстони азиз, 2 хонага ба 3 хонага табдил додагиянд. хона дар ошонаи 5-уми бинои 5 ошона дар доми открити лесинса ҷойгир аст. хона бо таъмири хуб, об ва барқ доимӣ. хона бо шабакаи гармидиҳии шаҳрӣ пайваст аст. дар наздикии хона мактаб, боғча, бозор, мағозаҳо ҳаст. хона бо чизу чораш фурӯхта мешавад ба ғайр аз телевизор, спални гарнитур ва яхдон. суроға, шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, кӯчаи Шерӯзӣ 75, 32 микрорайон, шаҳри Душанбе. нархи хона бошад 400 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. марҳамат. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. кадоме ки ҳамин видеоро то ҳамин дақиқа тамошо кард, дар комментария рақами
1000 нависен ё ин ки ассалому алайкум мо ба саломи шумо ва алайкум салом ҷавоб медиҳем ва комментариятон лайкҳои худамонро мегузорем ва албатта ки бениҳоят хурсанд мешавем. чӣ фикре ки оиди ҳамин навор мо дорен дар комментариятон нависен дӯстони азиз. то боздид барори кор худо нигаҳбон.